салому алайкум бародаро. моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборак бошад. худованд тансиҳат боше. худованд ҳамаи балоҳоро аз сари мо дур кунад. як муроҷиат дорам. муроҷиат барои иминой барои блогерой тоҷик. илтимос хоҳиш мекунам бародаро. соати 1 шав шудааст. ман бисёр ҳамаи ҳами ай шаб то саҳара ҳами интернетро тамошо мекунам. ба худо айбай баҳс кунед. илтимос кунковакира баҳс кунед. ҳами куни ҳамдигарито аку накове баҳс кунед. ҳамдигарито пас назанед дар пеши дигар миллатҳо. мо фахр бояд кунем ки мо тоҷикем. тоҷики тоҷдор. мо таърих дорем, ватан дорем, миллат дорем. мо бояд фахр кунем. илтимос хоҳиш мекунам баҳс кунед. дигар наге очаи фаррух, барон, шайх, добри таҷик ёки барада теҷе ёки дигару дигар наге баҳс кунед, накунед. кадомед ки илтимос мехоҳӣ ёрдам кардан ёрдам кунед. хоҳарора, бародарора, камбағалора. кадомед ки наметавонӣ ҳамон блогерихта давом додан бигӣ. кадомед мефорад ҳофизӣ ки, кадомед мефорад блогерита ки. яки илтимос ҳамдигаритонро пас назанед дар пеши дигар миллат. агар уқа зӯре уқа метавонед ку ҳозир медонед ки вазъият чӣ хеле коронавирус. муҳоҷироро ёрдам кунед. муҳоҷиро ки дар бародаро хоҳарои мо ки дар шаҳри расиянд. агар ба қадри имкон метавонед кӯмаки худтонро бирасонед. не ки ҳамурам публич накунед. мисол паказуха накунед. о ман инеқ як фалон сум додам, ихе кардам, ухе кардам нагӣ. ҳамун чени зӯрасту. як қопча карчика зӯртон мерасад, як қопча пиёза, як қопча макарона, шакара, чизе ки ҳамин зӯртон мерасад. ёрдам кунед, паказуха накунед. дар ҳама ҷо нагӣ. любой блогери тоҷикат ай пишти муҳоҷиро ҳамат хесте. авторитет шиде, номӣ шиде ай пишти блогерои тоҷик. ай пишти муҳоҷирои тоҷик. блогерои тоҷик ай пишти муҳоҷирои тоҷик. ман худам 20 сол шид дар Россиям муҳоҷирам. кадомеро ман ёрдам кардам накардам уша Аллоҳ медонад. неки ман аз шумо хоҳиш мекунам, илтимос. просто мақсади ман чия? мақсади ман ҳамдигаритонро пас назанед дар пеши дигар миллат. бародаро, хоҳаро, кадомед ки кӯмак мехоҳед ба дигар миллатҳо обрашатся накунед. ҳастанд фарзандои ба номуси тоҷик ёрдам мекунанд. ҳастанд шерои нар дорем. дастгирӣ кардестанд. ҳеҷ вақт илтимос дар дигар миллатҳо обрашатся накунед. ҳастанд шерои нари тоҷик ёрдам мекунанд. боз мегӯм, илтимос дар интернет, дар шабакаи интернетӣ ҳамдигаритонро пас назанед. боз мегӯм ки мо тоҷикем. мо бояд фахр кунем ки ватан дорем. намедонам чӣ ту бигӯм. блогерои тоҷик, ба худо қасам намедонам шуморо ман чӣ бигӯм. илтимос камтарак калатонро кор фармед. ҳамдигаритонро пас назанед. о фалони хегу, ана фалони хеш, ана фалонро қабидем, ана фалони пили фалониро хурд,
انا ایش ایخیشید انا اوش ایخیشید نگی ای بای بخدو ای بای دیگه ملتو میخندن بخدو او خازوره بلوگری توجیک مراجعت به شما میکنم کمک کنی یاردم کنی به مهاجرو کمک کنی انشاءالله کرونا ویروس ای بین میروه با همه تو محتاج همی مهاجرو میشه به خدا قسم لوبوی در لوبوی بلوگری توجیه کرد در لوبوی بلوگری توجیه کرد خدمت مهاجر رسیدگی برای ما در حق ما دعا کنیم ما همیشه رو در حق شما دعا میکنیم همه وقت سربلند باشه توجیکستان با پیش سلام علیکم